салом ба ҳама. Номи ман Фирдавс Каримов ва ин Pari матчи Тоҷикистон аст. Мухлисони футболи тоҷик умуман эҳтиёҷ ба тамошои Суперлига надоранд. Чунончи онҳоро бозии Равшан ва Худжанд 25 апрел интизор аст. Чӣ тавр ин бозӣ ба анҷом мерасад? Инро мо аз сокинони шаҳри Азамон Душанбе пурсон мешавем. Бо мо бошед. Санаи 25 апрел моро интизор аст бозии Равшан ва Худжанд ва аввалин мухлиси футболи тоҷик ки махсусан имрӯз мо вохӯрдем ном дорад Абубакр. Салом алейкум Абубакр. Чӣ ҳол дорӣ? Шукри Худо. Беҳтарин. Номи ман Фирдавс аст, ҳамкорам Гулбегӣ. Мо аз ширкати букмекерии Pari матчи Тоҷикистон ҳастем. Яъне чӣ тавре ки медонӣ дар пеш моро интизор аст бозии Равшан ва Худжанд. Ба фикри шахсии ту дар ин бозӣ ки бурд мекунад? Равшан. Равшан бурд мекунад. Анакунон мақсади мо натиҷаи бозӣ ҳисоби он чанд бар чанд ба анҷом мерасад? 3-0. 3-0 бар манфиати Равшан. Бале. Бисёр хуб. Қайд мекунем онро. дар бозии Равшан ва Худжанди Лигаи Олии Тоҷикистон ба фикри шахсии ту ки бурд мекунад? Шонашна Равшан Кулоб. Албатта Равшани Кулоб. Боз илова бар ин Равшан мизбон аст, а? 100%. Акнун ҳисоби бозӣ чанд бар чанд мешавад? 2-0. 3-1 ё 2-1? Мо як онро бадем. 2-1. мухлисони футболи тоҷик дар ҳақиқат зиёд ҳастанд ва яке аз онҳо мухлиси навбатӣ ки ном дорад Муҳаммад. Салом алайкум. Чӣ ҳол дорӣ? Ҳамаш хуб аст? Дар пеш бозии Равшан ва Худжанд моро интизор аст. Ман бо ҳамкорам Гулбегим, номи ман Фирдавс, мо мехостем аз ту пурсем ба фикри шахсии ту дар бозии Равшан ва Худжанд дар Лигаи Олии Тоҷикистон оид ба футбол ки ғолиб меояд? Ба фикрам Равшан ғолиб мешавад. Яъне онҳо соҳиби майдон ҳастанд барои ҳамин. Барои ҳамин. Агар аниқтар гӯем, ҳисоби бозӣ чанд бар чанд мешавад? Ҳисоби бозии Равшан 2-1 ғолиб мешавад. 2-1 бар манфиати Равшан. Беҳрӯз, дар пеш моро интизор аст бозии Равшан ва Худжанд Лигаи Олии Тоҷикистон оид ба футбол. Бисёр як бозии хуб мешавад. Ба фикри шахсии ту дар ин бозӣ ки ғолиб меояд? Ба фикри шахсии ман ин бозӣ мусовӣ мешавад. Мусовӣ мешавад, яъне натиҷаҳои баробар. Чанд бар чанд? Бо ҳисоби 1-1. ҳисоби бозӣ 1-1 мешавад. Айни замон мо қайд мекунем онро ва ба мо лозим мешуд рақамҳои телефони шумо, чунончи баъд аз бурд мо тавонем 50 сомонӣ ба сурати ҳисоби шумо равон кунем. Ки ғолиб меояд? Равшан ё ки Худжанд? Равшани Кулоб. Албатта Равшани Кулоб. Худжанд. Ман фикр мекунам Равшани Кулоб. Равшани Кулоб. Яъне онҳо дар стадиони худ, дар майдони худ қабул мекунанд барои ҳамин? Агар дар стадион дар майдони худ бошад тем аниқа бидуни ягон шубҳа. Бидуни ягон шубҳа, бале. Ҳисоби бозӣ чанд бар чанд мешавад? Инашро гуфтан наметавонам, леки тақрибан метавонам гуфта ки 3-1. 3-1. Бале, 3-1. Равшан 3, Равшан Худжанд боша 1. Бисёр хуб. Башка ин бозӣ бо натиҷаи 2-3 бо ғалабаи Худжанд. Худжанд 3, Равшан боша 2. ин бозӣ тақрибан чанд бар чанд ба анҷом мерасад? Равшан ва Худжанд хотиррасон мекунем. Тақрибан мумкин аст 2-1. 2-1. Яъне мо 2-1 метавонем нависем ба чаптаи шумо то ин ки барои ки Равшан 2, Худжанд 1. Ҳамин тавр? дар пеш моро бисёр як бозии ҷолиб интизор аст, бозии миёни Равшан ва Худжанд. Санаи ин бозӣ 25 апрел аст, яъне якчанд рӯз пас ҳам гӯем хато намекунем. Мо як суолро аз шумо пурсон мехостем шавем. Дар ин бозӣ ба фикри шахсии шумо Равшан ва Худжанд ки ғолиб меояд? Ба фикри ман Худжанд ғолиб меояд. Худжанд ғолиб меояд. Натиҷаи бозӣ чанд бар чанд мешавад? Натиҷаи бозӣ 2-1 ба нафъи Худжанд. Ба манфиати Худжанд, яъне Худжанд 2, Равшан бошад 1. Бисёр хуб. азбаски ман мухлиси дастаи Равшанам. Равшан дар хонаш ва сахт мехоҳам ки Равшан ғалаба кунад. Ба ҳамин хотир тахмин мезанам ки камашда ба ҳисоби 2-1 ё ки 3-1 Равшан даст боло мешавад. Чунончи дар чипта мо қайд мекунем фақат як ҳисоби бозиро бароми 2-1 ё ки 3-1. 3-1. 3-1. Бизор ҳамин тавр бошад. ман фикр мекунам ки тахминан 2-1 медонам ки Равшани Кулоб ғолиб биёяд. Бизор ҳамин тавр бошад. Ба ҳисоби 2-1.
тамошо мекунем бозиҳои лигаи олии тоҷикистон оид ба футбол бо ҳамроҳи Pari Match Тоҷикистон. Тамошо мекунем лигаи олии тоҷикистонро бо ҳамроҳи Pari Match Тоҷикистон. Тамошо мекунем лигаи олии тоҷикистонро бо ҳамроҳи Pari Match Тоҷикистон. ба канали мо подписаться мекунем, лайк ва комментарий гузоштанро фаромӯш намекунем.